Соназез ассалому алейкум. Имрӯз 15 майи соли 2026 қарор дорем дар боғи мо деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб. Ҳамдурон азиз, мо имрӯз дарахтҳоро аллакай бори сеюма шуста истодаем бо маҳлулҳои доруҳое буд. Аввал фаликур буд, моспилан хуш мекардем, ҳозир бо дигарашро хуш кардем, скор задем, баъд боз нурелдӣ илова кардем. Хулоси гап, баъд дарахтҳоямро ҳозир аз наздик рафта ба шумо нишон медиҳам. ҳозир чӣ зада истодем? ҳозир ба муқобили касал, ҳар намуд касалҳо супер импакт зада истодаем. 5 грамм дар 10 литр об ва супертоп ба муқобили ҳашаротҳо. ин супер импакташ ба муқобили касалиҳо ҳаст, супертопаш ба муқобили ҳашаротҳо аст. 5 грамм дар 10 литр об, 10 грамм дар 10 литр об зада истодаем ва акнун назди ниҳолаҳои мо меравем. Дар чӣ ҳолат қарор дорам? ана ин ниҳоли нок мебошад. ва ман бисёр равон мекунанд расморо ки ака ноки мо сиёҳ шуд, ноки мо дига ахираш чӣ кор кунем? мана бинед кани дар танаи ҳамин нок, дар танаи барг як холе мебинед ё не як холчае мебинед? Сабаби ин ана ҳамин дорупошӣ аст. пешгирӣ аз касал аст. Пешгирӣ маъноаш чи аст? пеш гирифтан. ҳозир мерем ана вай севоро ба навор мегирам. пеш гирифтан яъне пеш аз касал шудан дору задан дар кор. пешгирӣ гуфтаянд. ин дарахти биҳӣ аст. одамо нишон метан ҳама биҳиҳоашон сиёҳ аст. кун нукаш сиёҳ аст биҳиҳо. мана ин биҳиро бинед. мана маҳлули доруро мо пошидем. баргоҳоли об доранд. кани куҷоаш сиёҳ аст? ягон ҷояш сараш дар кардаги нест. ин аст пешгирӣ. баъде ки касал шуд мана мегӯянд, менависанд ки ака барои пешгирӣ чӣ кор кунем? баъди касал вай дига пешгирӣ гуфтани гап нест. вай аллакай дер шуд. ана шафтолуро бинед. сари шафтолу касал нест, дар намекунад. баръакс мана шафтолуҳояшро бинед, чӣ хел нағз шуда истоданд. куча шафтолу мебошад. як вақте як касал шуд, дер кардем мо, лекин боз задем, ҳамаро нағз карда рафтем. меравем дигар. мана боз нок. бинед чӣ хел хушрӯй. дидед? ҳамаш беҳтарин. инаш пистаи бепайванд пайванд мекунем. инаш нок аст. инаш себи голден аст. марҳамат, бинед чӣ хел. ягон ҷои себ ягон касал нест. на баргаш сафед аст, на ягон ҷош сиёҳ аст. ана инро дӯстони азизи ман мегӯянд пешгирӣ. ин аст пешгирӣ. дӯстони азиз, ин шафтолуҳоро бинед. ман пешгирӣ мекунам. ана не пешгирӣ мегӯянд. лекин баъди касал шуд ба пешгирӣ намешавад. шафтолуҳоро бинед. сари шафтолуҳо дар намекунад. ина бинед. ҳам қадар нашунамояшон бақувват аст. мана нишон медиҳам зардолуро ба шумо. зардолуро. мана. кане бинед, ягон касал метобад ҳаминҷа. ягон касал наметобад. ана ҳамдиёрони азиз, ин ангур аст. мана ангур. ангура бинед. ягон барги зард, ягон касал дорад, надорад. ина бинед. ҳамаш дараҷаи олӣ. ана ҳамдиёрони азиз, инаш гелос. гелосро бинед. ҳозир аз наздик нишон диҳам. ана ин шафтолу. ин шафтолуро мо бояд ки боз буриши сабз кунем. зелёна облеска мегӯянд. ана ин гелосҳои мо. худо хоҳад соли оянда мебанданд. ин себчаҳоро бинед. чӣ хел себ бастагӣ. ин себи суперинтенсивӣ ки дар ҳар 1 метр якта мешинонед. чӣ хел бисёр бастагӣ бинед. суперинтенсивӣ. ана боғи суперинтенсивӣ кунед, пул дар боғи суперинтенсивӣ. ана гелоса бинед. ягон касалӣ дорад? ягон баргаш ягон сурох дорад? надорад. бинед. дидед? мана зардолу. ҳаминҷа ман кофтам. бинед, ягон касал нест. ҳаминҷа ман кофтам аз дасти студентҳо якта зардолу мондааст ба ҷо. ана бинед. дидед? зардолу ҳам боронава касал шуда ки буд. ана нуқта аст ку нуқта.
این برونو کسل شد اکو جای زردولو نیست نوعی ورزوب نمنوکش بلند است جای زردولو نیست اما دوستان عزیز این سبچه رو ببینید چه بستگی است ببینید شفتولو من داخلش رو من خالی کردم من کسل شدگی بود ببینید او زدیم دورو کسل رو کشتیم این برگو رو ببینید چه خوشتو شده رفت انا هم دوران عزیز در پناه خدا باشید پیشگیری رو انا خیلی میگوین انا گلوسا ببینید نشونم رو انا پیشگیری گلوسا که ببینید ولی نبسته از سالی دیگه بندد بعد افسانه را از اینجا من به شما نشون میدم در پناه خدا باشید خدا نگهبان شما باشد معقول شود یک لایک مونید شرم ندارید